чӣ хеле ки мо шумо медонем дар федератсияи Русия яъне ки ягон тағйироту иловаҳои ворид мекунанд ки зиндаву сарбаланд бошен мардуми тоҷик дар ҳар куҷое ки қарор доред. Худованд ҳамаи мо шуморо ҳифз кунад. Ин чиза муҳтарам ҷаноби олӣ муқаррар мекунад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, агар ки шумо бихоҳед фаҳмидан аз федератсияи Русия запрети шумо кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp-да муроҷиат кунед. Хоб, як мавзӯи асосӣ ва муҳимам мехоҳам ба маълумоти шумо бирасонам. Дар ин мавзӯъ бисёр баҳсҳо буд, бисёр саволҳо буд, вале хушбахтона бигем роҳи ҳалли худша рӯзҳои наздик меёбад. Оиди трудовой договор кардан ба уведомления рӯй кардан ба МВД Федератсияи Русия. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, дар Федератсияи Русия ҳастанд нафарҳое ки частни кору фаъолият мекунанд ё ҳастанд нафарҳое ки дастафши кору фаъолият мекунанд, умуман дар ҷойҳое кор мекунанд ки шартнома баста намешавад. Ва тибқи тағйиротҳои нави Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ гуфта шудагӣ буданд ки аз 1 январ шурӯъ карда ҳар касе ки кору фаъолият мекунад бояд патент дошта бошад ва трудовой договорам ҳатман дошта бошад. Ан нафарҳое ки частни кор мекунанд дар ягон ҷоҳое кор мекунанд ки шартнома баста намешавад, барои ин нафарҳо тағйиротҳои нав ворид карда мешавад. Баъди 1 феврал аллакай ҳамаш маълум мешавад. Имрӯз мо дар як нашрияе хондем аз тарафи Думаи давлатии Федератсияи Русия ҳамин чиз пешниҳод шуда буд барои мушкилиҳои муҳоҷирон роҳи ҳалли худша ёфта. Яъне ки ягон тағйироту иловаҳои ворид мекунанд ки мумкин ана ҳамин нафарҳое ки частни кор мекунанд ба ин нафарҳо трудовой договор тааллуқ нашавад ё нафарҳое ки дастафчи кор мекунанд ба ёрам тааллуқ нашавад. Лекин ҳозирашда маълум нест ки чӣ пешниҳод мешавад, чӣ тағйирот ворид мешавад. Лекин махсус барои ин нафарҳо гуфтанд ки шурӯъ карда баъди 1 феврал аллакай маълум мешавад ва ягон роҳи осон барои ана ҳамин гуна нафарҳо пешниҳод карда мешавад. Мо хостем ки ин чиза ба маълумоти шумо бирасонем, чунки бисёри нафарҳое ҳастанд ки нелегални кору фаъолият мекунанд, мисол патент доранд, трудовой договор баста наметавонанд бо корхонаҳои худшон. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки равон кардагием ба саволотон ҷавоб мегардонем. Ширкати Шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. Ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум бародарҷон. Ман соли 2017 депорт шуда будам. Баъд алиш кардам. 2019 рафтам, омадам вездам, маҳкам кардан, алиш кардам. Рафтам то 25/12/2024 маҳкам кардан. Ҳозир мерам проверка мекунам, меган ҳуй шудай. Чӣ хел кунем, ҳамира мефаҳмондем. Вақте ки шумо ному фамилияро иваз мекунед, фаромӯш накунед ки ин аллакай як кирдори ҷиноӣ мешавад барои иваз кардани ному насаб ва барои Федератсияи Русия ворид шудан. Дар ҳолате ки шумо нав ному фамилиятона иваз кардани Русия рафтед, боз обратно шуморо запрет мондан равон кардан. Шумо фаромӯш накунед ки вақте ки запрет мемонанд, баъди 40 рӯз то 60 рӯз дар баъз задани меброяд ки шумо запрет шудагид. Ба ҳамин хотир мумкин ҳозир кушода мегӯяд. Як кас нависондаи ин билетҳо тамом нашуд. Билетҳои конкурс тамом шудан, бародарони азиз. Пагоҳ соати 9 шаб мо эфир мекунем, ҳаматона интизор мешем. Як кас нависондаи барои телефонорам як информатсия медодем. Расамушка карданшон, раҳмат пешакӣ. Барои расамушка кардани телефонҳо мо бигем 2 видео ё 3 видео кардагӣ ҳастем. Дар ҳамин канал метавонед дар поискаш бинависонед. Подробни информатсия дар оҷа гуфта шудагӣ ҳаст аллакай. Як кас нависондаи: раҳмат акаҷон ба пеш. Саломат бошӣ. Салом аз Санкт-Петербург. Зиндаву сарбаланд бошен мардуми тоҷик дар ҳар куҷое ки қарор доред. Худованд ҳамаи мо шуморо ҳифз кунад. Як кас нависондаи: ассалому алайкум ака. Соли таваллудои апрели 1997. баъди апрели ҳамин сол хизмат мебаранд ё ин ки не? Шумо ҳисоб кунед, агар ки моҳро сонторӣ бигира, дар призофи баҳорӣ аллакай 27 сола шидагӣ бошен, аз даъват ба хизмат озод мешен. Як кас нависондаи: ассалому алайкум ака. Барои солдатбачаҳо баъди хизмат ёрдампулӣ ҳаст ё нест? Ва дар қонун ҳастан хеле гапчап? бале ҳар як нафаре ки адои хизмат мекунад, вақте ки мисол мерен шумо ба комиссарияти ҳарбӣ муроҷиат мекунед, муқаррар шудагӣ ҳастад. Мақсад ғайри ӯ пуле ки ҳар моҳ муқаррар кардагиам барои хизматчиёни ҳарбӣ. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Чанд бошид менависем, ҷавоб наметиҳед.
дар тоҷикистон кай амнистия мешавад барои турмаҳо? ин чиза муҳтарам ҷаноби олӣ муқаррар мекунад ва мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Мумкин имсол шавад, мумкин соли дигар шавад. То аниқ нашавад мақсад, то фармон ба имзо нараса, аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта намешавад. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Агар худмон ба Қатар бирем, виза мекунем ё ин ки не? Бале, ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо барои шаҳрвандони Қатар визара аз байн бурдагиад ва ҳозирашда ин чиз танҳо яктарафа бародаро. Як кас нависонда ассалому алайкум ака, кай депорто авф мешаванд? Мегӯянд ки баъди интихобот мекунанд авф. Ростай дар мавзӯи авф кардан ҳеҷ кас намедонад ки кай мешавад ва кай пешниҳод мешавад. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Ман ду кӯдак дорам, дар Тоҷикистон бирам маблағам меқапа, илтимос ҷавоб дин. Нафарое ки соҳиби ду фарзанд мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Марьям нависондаи ассалому алайкум акаҷон, мегуфтед оиди бекор кардани акди никоҳ чӣ кор кунем ва ба куҷо муроҷиат кунем? Дарҳол ҷудо мекунанд ё ин ки не? оиди бекор кардани акди никоҳ зану шӯ ба ҳамун суди ноҳияи худшон мераванд, муроҷиат мекунанд ва акди никоҳ дар ҳол бекор кардан намешавад, чунки муҳлати оштишавӣ ҳастаи тибқи қонун аз 3 моҳ то 6 моҳа дар бар мегирад. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. RenderForest.com